салому алейкум мухлисони ММА ба канали Шермардон хуш омадед. дар видео лайк монед ва мо имрӯз шуморо бо хабарҳои нав аз ҷаҳони ММА ошно хоҳем кард. Азиз, барои дархост кардани ин либосҳо метавонед дар ватсапи дар рӯи экран буда нависед. Инчунин интернет магазини мо дар Telegram силкааш дар комментария ҳаст. Дар омада беҳтарин либосҳоро дархост карда метавонед. ҳамаи шумо медонед ки дирӯз Умар Нурмагомедов дар UFC муҳорибаи худро бар зидди Раони Барселос гузаронд, ки ҳоло обзори онро пешкашатон мекунем, валайк монданро фаромӯш накунед. Беҳабиб ин муҳориба барои ҳамагон бисёр ғайриоддӣ буд. ба ҷои Хавер Мендес Секундато, менеҷер Али Абдулазиз ва ҷанговар Касум Касумов буданд. барои варзишгари рус, ки дар рӯйхати 11-уми вазни сабуки дивизиони баромад кард, ин чорумин муҳорибааш дар UFC шуд. дар раунди якум Умар шитоб намекард ва аввалин зарбаи назаррасо Барселос бар Умар зад, ки бисёр зарбаи дақиқ ба тарафи рости Умар буд. Умар ҳамагонро ба он ҳайрон кард, ки муҳаррифи худро ба замин хоб накарда бо дастройка кор кард ва тавонист якчанд маротиба зарбаҳои Барселосро гардонад. ва дар 30 сонияи пеш аз танаффус Умар як зарбаи миёна ба ҷигар зад, ки ба замин нокаут афтод, ки инро глохой нокаут мегӯянд ва ин аввалин нокаути Умар дар давоми муҳорибаҳояш мебошад. хайр дӯстони азиз, обунаашонро фаромӯш насозед. Все, кто поддерживает, смотрят, болеют, большое спасибо всем. Скоро домой. Всем, кто болеет за меня, огромное спасибо. Кто не болеет, тоже большое спасибо. Тренеру Багандову тоже салат передай. Мухаммад, тренер, моя школа.